ассалому алейкум бинандагони азиз ва мухлисони ҳамешагӣ барномаи матрица. нахуз зароси марказӣ барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, газето ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан ба мардум пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матрица ин ширкати Тисел аст. ширкати Тисел барои онҳое ки ҳисобу китоби трафик ва мегабайтҳои интернетиро одат накардаанд, тарофҳои нави даркорро таҳия ва роҳандозӣ намуд. ҳамеша дар ҳаракат бош, интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар. ҳама ин дар нақшаи тарофавии даркор аз Тисел. муфассал тариқи рақами 290. бинед ки дар сомонаи tisel.tg. Тисел боса муфидтар. имрӯз дар матрица воситаҳои ҳисобкунӣ таърихи якчанд ҳазорсола доранд. OnePlus 6T ба китоби рекордҳои Гиннес дохил шуд. идомаи лайфхакҳои муфид оид ба нерӯдиҳии смартфон. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. дар бозори амрико таҷҳизоти навтарини Facebook ба фурӯш баромад. арзиши партали 10 дюйма $199 ва 15 дюймааш бошад $349-ро ташкил медиҳад. Facebook портал яъне Smart Display дар Best Buy ва Amazon ба фурӯш баромадааст. мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матрица ки бо ҳамкори ширкати Тисел таъсис дода шудааст. маълумотҳои ҷолиб аз олами хайтек ҳама рӯза пешкаши шумост. хонед, лайк гузоред, шарҳ диҳед ва ба дӯстонатон равона созед. матрица бо мо ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. OnePlus 6T ба китоби рекордҳои Гиннес дохил шуд. ширкати OnePlus хабар додааст ки чорабинии ширкат OnePlus 6T Mega Unboxing бо шумораи якҷояи кушодани қутии смартфон ба рекордҳои ҷаҳонии Гиннес дохил шуд. ба маълумоти ширкат, намояндагони китоби рекордҳои Гиннес исбот намуданд ки ҷамъияти OnePlus 559 нафар дар як макон ҷамъ омада баробар қутии смартфони OnePlus 6T-ро кушоданд. чорабинии ҳафтаи гузашта дар Ҳиндустон сурат гирифта, иштирокчиёни он аз аввалин касоне буданд ки баъд аз 2 рӯзи муаррифии таҷҳизот ба он дастрасӣ пайдо намуданд. садҳо аъзоёни ҷамъияти OnePlus дар Мумбай барои кушодани қутии OnePlus-и нави худ ҷамъ омада аз аввалин истифодабарандаи он гаштанд. рекорди нав нишон медиҳад ки бренд бо ҳар гуна роҳҳои иқтидорӣ иттифоқ намудани мардуми касбу ҳунар ва синну соли гуногунро доранд. иштирокчиёни рекорд дар рӯзи чорабинӣ бо ёрии Amazon Prime Now ҷамъ шуданд. ин хизматрасонии заминмайвиест ки ваъда медиҳад давоми 2 соат дилхоҳ мол, смартфон, техникаи маишӣ, хӯрокворӣ ва дигарро дастрас намояд. смартфони нав бошад дар 2 ранг ва 3 тарҳ дастрас мебошад. арзиши он аз $549 оғоз мешавад. Cosmo Communicator смартфон ва ҳам ноутбук. Cosmo Communicator ин таҷҳизоти киссагӣ дар намуди кушода пӯшидашаванда ки чун ноутбуки хурдакак низ истифода бурда мешавад. сарпӯшро кушоед ва дар дасти шумо дисплеи сенсори 6 дюйма бо QWERTY тугмачаҳо. бар замин Cosmo Communicator смартфон ҳам мебошад. сарпӯшро пӯшед ва метавонед онро назди гӯшатон оварда зангҳои телефонӣ кунед. шояд тарҳи он ошно бошад. сабаб дар ин аст ки Cosmo Communicator ин тарҳи аз нав шудаи Gemini мебошад. ин таҷҳизот соли гузашта баъд аз маблағгузории муваффақ ба фурӯш баромада буд. Planet Computer фармоишоти пешакиро қабул намуда нақша дорад. бо истифодаи хадамоти Indiegogo маблағ ҷамъ намуда моҳи майи соли 2019 таҷҳизотро ба соҳибонаш дастрас кунад. арзиши тавсиявии таҷҳизот $799 буда, ҳангоми пешфармоиш онро бо нархи $549 дастрас кардан мумкин. баъзе аз хусусиятҳои Cosmo Communicator ин мебошад. таҷҳизот зери идораи Android 9 бо дастгирии Debian, Sailfish OS ва ғайра фаъол мешавад.
басомади камераи беруна 24 мегапиксел, даруна 5 мегапиксел. Таҷҳизот бо 6 гигабайт хотираи муваққатӣ ва 128 гигабайт хотираи доимӣ бо слоти microSD дастрас мешавад. аз як тараф Cosmo Communicator ин лоиҳаи ҳавобаландонаест ки ба он бояд эҳтиёткорона амал намуд. аз дигар тараф ширкат ваъдаи худро иҷро кард. Facebook портал ба фурӯш баромад. дар бозори амрико таҷҳизоти навтарини Facebook ба фурӯш баромад. арзиши портали 10 дюйма $199 ва 15 дюймааш $349-ро ташкил медиҳад. Facebook портал яъне Smart Display дар Best Buy ва Amazon ба фурӯш баромад. ҳарду тасвир на танҳо бо микрофон бо динамик, балки бо интеллекти сунъӣ низ муҷаҳҳаз мебошад. шумо метавонед бемамоният муошират кунед ва дар даруни манзил гаштугузор кунед. таҷҳизот худ истифодабарандаро муайян намуда камераро ба он равона мекунад. дар як вақт то бо 7 нафар муошират кардан мумкин. инчунин Facebook рангорангии конференсияро ба инобат гирифтааст. истифодабарандагон метавонанд аз ҳар гуна филтрҳо ва реҷаи Storytime истифода баранд ки барои қиссаҳо ва афсонаҳо лозим мешавад. албатта бе ёрдамчии овозии Amazon Alexa кор ҳал нашуд ки он ба саволҳо дар бораи боду ҳаво, хабарҳо, харид маълумот медиҳад. дисплейро ба сифати баландгӯянг низ истифода бурдан мумкин аст, зеро он метавонад хизматрасониҳои Spotify, Pandora ва iHeartRadioро фаъол намояд. ба ҷои YouTube мутаассифона инҷо мо танҳо Facebook Watchро мебинем. бо сабаби он ки бисёри истифодабарон шубҳаи бехатарӣ доранд, инҷо барои веб-камера сарпӯш насб шудааст. дар қафояш бошад хомӯшкунаки микрофон низ ҷой дода шудааст ки бехатарии комилро таъмин мекунад. ба ту аз ҳама бештар дар кор аст. ту ҳамеша дар ҳаракат ҳастӣ ва ба ту бештар аз дигарон дар кор аст. ту мехоҳӣ комёбтар аз дигарон бошӣ. ба ту бештар дар кор аст. пас дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар дар нақшаи нави тарофаи дар кор аз Tcell. маълумоти муфассалтар бо рақами 290 ё дар сомонаи cw.tcell.tj. Tcell боз ҳам муфидтар. дӯстон, оё шумо дарк намудаед ки ҳангоми фасли сармо нерӯи смартфони шумо зуд тамом мешавад? инчунин метавонад нерӯ аз нерӯдиҳии хато ҳам тез тамом шавад. ҳоло идомаи сабабҳои нерӯдиҳии нодурустро тамошо мекунем. Сколько раз вы выходили из дома и уже на пороге обнаруживали, что батарея телефона почти на нуле? Бесит, правда? Вы стремглав бросаетесь за зарядным устройством, а аккумулятор буквально умирает. Но что, если у вас нет времени ждать, пока телефон полностью зарядится? Представляем 12 ошибок, которые могут помешать максимально быстрой зарядке. И начнем с ошибки номер 7. Вы не включаете режим полета. Во включенном состоянии смартфону требуется много энергии. Если вы думаете, что при выключенном экране телефон не расходует заряд батареи, то вы ошибаетесь. Ваше устройство постоянно пытается выполнять различные задачи, от поиска ближайшей беспроводной сети до обновления и принятия сообщений в чатах. И чем больше у вашего смартфона дел, тем медленнее он заряжается. Если вы знаете, что вам не будут поступать срочные звонки, включите на телефоне режим полета. Так он перестанет тратить энергию и зарядится гораздо быстрее. Номер 6. Вы не используете режим энергосбережения. Этот режим полезен, когда вам нужно продлить заряд до максимума.
Но мало кто знает, что включение этого режима также делает процесс зарядки устройства гораздо быстрее. Чтобы переключиться на него, откройте настройки, зайдите в раздел «Батарея и энергосбережение» на Android или «Режим энергосбережения» на iOS. Номер 5. Вы не снимаете чехол? Снимайте с телефона чехол, прежде чем ставить его на зарядку. Странно, но многие телефоны без чехла заряжаются быстрее и эффективнее. Некоторые чехлы, если оставить их на телефоне во время зарядки, могут даже привести к перегреву. Так что, если ваш смартфон слишком нагревается при подключении к розетке, попробуйте снять с него чехол. Номер 4. Вы позволяете телефону греться. Этот и предыдущие пункты тесно связаны. Нельзя давать устройству нагреваться во время зарядки. Старайтесь заряжать его в прохладном месте. Не оставляйте смартфон заряжаться в разогретой машине или под прямыми лучами солнца. Используя внешний аккумулятор, не кладите смартфон в карман или сумку. Если не давать батарее перегреваться, процесс пойдет быстрее. И помните, если вы все-таки решите зарядить устройство при слишком высокой температуре, вы можете нанести батарее непоправимый ущерб. Номер 3. Вы пользуетесь беспроводной зарядкой. Беспроводная зарядка – это бесспорно удобно, не нужно беспокоиться о кабелях, что может быть лучше. Однако беспроводные зарядные устройства не смогут подкормить батарею так быстро, как обычные проводные. Если вы никуда не спешите, то беспроводная зарядка – то, что нужно. Но если время поджимает, то лучше возьмите старый добрый проводной зарядник. Номер 2. Вы не ухаживаете за батареей. Если вы регулярно проводите профилактику батареи, то значительно продлите срок ее службы. Более того, так у вас не возникнет проблем со скоростью ее зарядки. Главное, что нужно помнить, необходимо давать батарее разряжаться как минимум раз в месяц. Причина кроется в электронах литиевого аккумулятора. Этим крошечным частичкам иногда надо задавать стряску. Так что батарею телефона надо хотя бы раз в 30 дней заряжать на 100%, а затем полностью разряжать. Номер 1. Вы верите в волшебные средства, которые позволят зарядить телефон за 10 секунд. В интернете можно найти уйму статей и видео про то, как зарядить смартфон с 0 до 100% за 10 секунд. В них говорится, что нужен лишь смартфон, проводное зарядное устройство и кусок фольги. Надо замотать телефон в фольгу так, чтобы снаружи оставался только порт. Затем необходимо подключить зарядное устройство к телефону, вставить в розетку и посчитать до 10. После этого батарея якобы полностью зарядится, несмотря на крохотный промежуток времени. К сожалению, технологический прогресс еще не зашел так далеко. Этот популярный метод зарядки телефона за 10 секунд не более чем миф, фальшивка. воситаҳои ҳисобкунӣ таърихи якчанд ҳазор сола доранд. мисол аввалин воситаи ҳисобкунӣ аниқтараш калькулятор соли 1642 аз тарафи олими фаронсавӣ Блес Паскал ихтироъ карда шуд, ки он танҳо ду амали арифметикӣ, яъне ҷамъ ва тарҳро иҷро мекард. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбати барнома. воситаҳои ҳисобкунӣ таърихи якчанд ҳазор сола доранд. масалан, дар Хитой ва Япония 1000 сол пеш аз солшумории мо воситаҳои ҳисобкуние мавҷуд буданд, ки шакли чӯти ҳозираро доштанд. якумин бор мошини ҳисобкунӣ ба таври механикӣ коркунандаро, ки ҳамагӣ ду амали арифметикӣ ҷамъ ва тарҳро иҷро мекард, олими фаронсавӣ Блес Паскал дар соли 1642 ихтироъ карда ва соли 1645 сохт, ки онро Паскалина
меномиданд. маҳз аз ҳамин сабаб олими швед Никлаус Вирт забони алгоритмии навиштии худро ба хотири якумин дар ҷаҳон ихтироъкории мошинаҳои механикии ҳисоб Паскал номид. соли 1673 математик ва философи немис Готфрид Вилгелм Лейбниц мошинаи ба таври механикӣ коркунандаеро сохта баромад, ки ба воситаи он амалҳои ҷамъ, тарҳ, зарб ва тақсимро кор кардан мумкин буд. Якумин шуда соли 1821 Чарлз Беббич, профессор математики донишгоҳи Кембриҷ мошинаи ба таври механикӣ коркунандаеро сохт, ки нисбат ба мошинаи пештара сохта шуда хеле мукаммалтар буд ва ӯ ин мошинаи сохтаи худро ба ҷамъияти астрономҳои шоҳигарии Англия пешниҳод кард. Беббич усули идоракунӣ ба барнома ва дар хотир нигоҳ доштани барномаи доимиҳоро пешниҳод кард, ки ин асоси мошинаҳои ҳозиразамон мебошад. Тавассути мошинаи Беббич ҷадвали қимати бисёразогии дараҷаи дуюм ҳисоб карда мешуд. Инчунин лоиҳаи мошинае ки бояд бисёразогии то дараҷаи ҳафтумро бо саҳеҳӣ то 20 рақами аҳамиятнок ҳисоб кунад ва натиҷаи ҳисобро дар коғаз чоп кунад, кор карда баромад. Вале ин мошина амалан сохта нашуд. Сабаби сохта нашудани ин мошин дар он буд, ки нокифоягии маблағ ва пайдо шудани ниятии сохтани мошинаи аналитикӣ ё ки мошинаи ҳисоби универсалӣ. Бояд ин мошинаи аналитикӣ месохтаи Беббич чунин қисмҳоро доро мебуд. Якум, қисм барои нигаҳдории ададҳо дар ҳалқаҳои дандондор ва системаҳо, яъне хотира. Дуюм, қисме ки тавонад амалҳои арифметикиро иҷро намояд. Беббич ин қисмро осиёб номида буд. Севум, қисми идоракунии пайдарпайи амалҳо. Чорум, қисм барои дохилкунии ададҳо ва чоп намудани натиҷаҳо дар коғаз. мувофиқи нақшаи Беббич хотираи ҳискунандаи мошина бояд 1000 адади 50 рақамаро нигоҳ дошта тавонад. мувофиқи ҳисоби Беббич амали ҷамъ ва тарҳ бояд қариб дар 1 сония ва зарбу тақсим дар 1 дақиқа иҷро мекард. барои он ки мошинаи аналитикӣ ин ҳисобкуниҳои лозимиро иҷро кунад, программа пайдарпайи фармонҳо барои ҳисобкунакҳои арифметикӣ ва фармонҳои идоракунандаи ахборӣ байни осиёб ва регистрҳо зарур буд. инчунин фармонҳо барои ҳаракати кортҳои сурух кардашуда ба пеш ё ақиб вобаста аз аломати ҳосилшудаи натиҷа тартиб дода мешуд. хоним Лавлейс, духтари шоир Байрон, ки фаҳмиши хуби математикӣ ва ҷаҳонбинӣ васеъ дошт, ба нақшаи мошинаи аналитикии Беббич мориқ зоҳир кард. хоним Лавлейс барои ин якумин шуда программа сохта имконияти универсалӣ доштани мошинаи ҳисобро исбот кард. барои ҳамин ӯро якумин программасоз дар ҷаҳон меноманд. солҳои 80-уми қарни 19 Хорман Холерис мошинаи ба таври автоматӣ коркунандаро ихтироъ карда баромад. дар ин мошина доимиҳо ба воситаи перфокарта дохил карда мешуд. ин мошинаро дар коркарди натиҷаҳои барои хатгирии аҳолӣ дар солҳои 1890 истифода бурданд. аз ҳамин лиҳоз Хорман Холерисро падари мошинҳои ҳисоби перфоратсионӣ меноманд. Хорман Холерис соли 1896 ширкате ташкил кард, ки перфокарта ва мошинҳои ҳисоби перфорасионӣ мебаровард. дар асоси ин ширкат баъд ширкати IBM ташкил карда шуд. имрӯзҳо ин ширкат дар ҷаҳон яке аз ҳама ширкати бонуфуз ва калонтарин оид ба истеҳсоли мошинҳои электронӣ ба шумор меравад. соли 1937 профессори донишгоҳи штати Айоваи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Атанасов миллаташ булғор ба сохтани мошинҳои электронии ҳисоббарор, ки барои ҳалли масъалаҳои физикию математикӣ пешбинӣ шуда буд, сар кард. Атанасов нақшаи электрониро кор карда баромад, ки онҳоро дар вақти сохтани меҳ истифода мебурданд ва барои он патент гирифт. аммо саршавии ҷанги дуюми ҷаҳон имконият надод, ки ин нақша амалӣ гардад. дар ин мошини электронӣ 300 лампа истифода бурда шуд. Говард Айткен аз донишгоҳи Гарвард нақшаи мошинаи бо реле коркунандаро соли 1937 пешниҳод кард, ки 72 ҷамъкунанда ва 60 регистрҳо барои нигоҳ доштани доимиҳоро дошт. ин мошинаро соли 1944 дар ширкати IBM сохтанд ва ин мошинро ба донишгоҳи Гарвард бахшида буд. ба ин мошин Марк 1 ном ниҳода буданд. якумин мошини электронии ҳисоббарор мошинаи ENIAC ба ҳисоб мерафт, ки онро Эккерд ва Моучли, кормандони донишгоҳи Пенсилванияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико соли 1945 сохта буданд. ин мошинаи лампагӣ буда ба воситаи релеҳои электронӣ сохта шудааст. якумин мошинае ки дар ҳама компонентҳои зарурии мошинаи меҳи ҳозиразамонро дошт, мошинаи ITSEC буд, ки соли 1949 дар Англия сохта шуда буданд. бо роҳбарии академик Лебедев соли 1947 дар Киев ба сохтани мошинаи хурди электронӣ сар карданд ва ин мошина соли 1951 ба кор сар кард. ҳамин тариқ аввали солҳои 50-ум дар собиқ иттиҳоди шӯравӣ ва ҳам дар хориҷа давраи бо суръати баланд тараққӣ ёфтани техникаи ҳисоб сар шуд.
دوستان عزیز، در همینجا برنامه ماتریسا به پایان میرسد. اگر شما چیزی رو نفهمید و آن را به اسمارتفونتان ثبت کرده نتوانید راه نشوید، همه معلومات رو شما میتوانید تنها در میدیا پورتال تیروز بخش ماتریسا که با همکاری شرکت تیسل تأسیس شده است تماشا نمایید و یا خوانید. در آخر نیز خاطر رسانی می‌شویم که همکاری برنامه ماتریسا این شرکت تیسل است. شرکت تیسل طرفای نویدارکار رو تهیه و راه اندازی نمود. همیشه در حرکت باش. اینترنتی بیشتر، علاقه بیشتر در داخل شبکه، مشارکت بیشتر در داخل کشور. همه این در نقشه طرفای دارکار از تیسل. مفصل طریق رقمی 290. ببینید که در سامانه تیسل.tg تیسل بوس مفیدتر. نشر نوی برنامه ماتریسا را شما میتونید تنها پس از یک هفته در همین روز و در همین وقت و ساعت تماشا نموده باشید. با شما بودم روی برنامه الهام بابایف. تو برنامه نوبتی خیر.